Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннат дорем. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки видеои пештарада менавистен, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем шумода расонем, чун ҳама вақта номерҳо барои билет мемонум ки метонед телефон кунед пурсед ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки арзонтар бигирем. Ва пеша видеоро старт кардан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписатся ва лайка биҷиқем, мода дастгирӣ беҳтарин мешава. Ай ҳаматон миннатдор мешем бошен. Хоб мехонем комментариҳое ки нависта буден. Салому алейкум, акаим печати фаршию боша проблема намешава дар аэропорт гузаштан? Не бародарҷонум, ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ягон проблема намешава, беташвиш иншааллоҳ ки мерен. Вале ай Тоҷикистон омадан агар загранпаспорти нав кунен беҳтар мешава, барои ки ай Тоҷикистон омадан мумкин ай проблема шидан ҳамада не, вале бадан нафарҳое ки ай рӯи печатҳои фаршӣ проблемашон шидагӣ буд. Хоб ака штрафа чӣ хел фаҳмем? Мешава штраф дорем ё ки не? Проверка мекунем. Яъне ки штрафа чӣ хел фаҳмем? Дар ҳамин видео ма программаша мемонам ки метавонед ай Play Market номша нависен, скачат кунед, ном фамилиятонро мезанед, иншааллоҳ ки меброра. FSSP. Хоб салому алейкум, ака через Беларусия омадагии Москва даем прямой ай Москва душанбе рафта метавонам? Алейкум салом бародарҷон, бале мешава. Чанд нафарҳое буданд ки роӣ кардем, бе проблема рафтан ва бо баргаштан бигем омадан, вале возвращениям гирем бо хубтарай. Яъне ки мақсад ягон проблема намешава, вале паспорт қадиам роӣ кардагием, ягон проблемашон шидагӣ нест. Тиб мақсад бисёр одамое ки ай Беларусия омадагиан возвращение хати мераванд. Ассалому алейкум, официально кор накунам, патент продлит кардан мешава ё не бародар? Бародарҷонум, вақти патентонро продлит карданда трудовой договор мешава ки дар кор мешава ки агар надошта бошен намешава. Мақсад ки вақти қариб патентон буд шидан омад, граница пересказ мекуне ва меспури, бе трудовой договор намешава. Салому алейкум бародар, ман метавонам ки бирам TJ 2 ҳафта бестам, обратно биём Россия? Бародарҷонум, агар ки дар вақти дар Россия будантон документотон бигем ҳама тарафа соз боша, метавонед ки бирен, 1 рӯз местен, 1 ҳафта местен, чанд қай бестен биёен, ягон проблема намешава. Вале дар ҳолате ки регистратсия надоштем, патент надоштем, нелегални мегаштем бигем, равен 3 моҳ пас биёен, баъд хубтарай. Барои ки ҳолатҳое мешава ки мераванд нафарҳои бедокумент бигем, Тоҷикистон мераванд, 3 моҳ нашида меоянд Россия обратно. Вақти аэропорта гузаштанда иҷозатшон метиҳанд, дар Россия мегарданд, а вақти документ супорида уже патент бахшиш депортшон мемонад. Вақти патента месупоранд ё ки регистратсияда депортация мегӯянд, баъдан бигем нелегал намегарданд. Барои ҳамон хубтараш бестен 3 моҳ, як бор проверка кунед даниётона, баъдан беташвиш биёен. Салом бародарҷон, худо аз шумо розӣ бошад бародар, илтимос мекунам ҳамин саволи маро ҷавоб мегуфтем, бисёр хурсанд мешудам. Бародар, савол чунин аст. Ман моҳи феврал ай Тоҷикистон парвоз кардам, аэропорт Домодед маро аз Домодед гардонданд, хона рафтам, ман баъдан аз хона через Беларусия вуруди Москва шудам. Ман бародар ҳозир через Москва хона рафта метавонам? Ному фамилиям Алиш карда омадам бародар. ҳамин саволи маро ҷавоб мегуфтем, бисёр хуб мешид. Бале бародарҷон, рафтан метавонед. Нафарҳои буданд ки ҳамин мақсад вақте ки пеш бигем Беларусия қатъи бисёр даромада буданд, вале вақти рафтан дар аэропорт Жуковский равем, беҳтаре ки мақсад проверкашам камай, ҳама тарафа хубтарай. Ассалому алейкум, через суд депорт шидам, варианти кушодан ҳаст? ма дар ватанам. Бародарҷонам, толка дар ҳолате ки танҳо дар ҳолате ки падар, модар ё ки оилатон гражданини Россия боша, метавонанд ки заявление бинависанд, депортатсияи шуморо кушоянд. Дигароиш ки меган 100 000 метр мекушоем, 200 000 метр мекушоем, бигем дар як ҳафта мо да 2-3 нафар телефон мекунад ки ҳамихали бародарода пул додем, то ҳозир давдав кардестем, давдав кардестем нашидестай, ё ки баъзеош фреб кардан, баъзеош телефоншон намебардоранд. хубтараш аз навай надошта бошен, бовар накунед.
салом бародар Абдулло, зиндаву саломат бошед. Додарум то соли 2024 запрет въезд дорад. Ман ӯро тариқи поезд овардам. Ҳозир дар Москва кор мекунад, не ки ягон ҷо намеравад. Дар ҷои кораш хобгоҳ дорад. Савол: дар оянда соли 2024 метавонад перескат кунад, баъдан патент регистратсия кунад, мисли дигарон озод кору фаъолият кунад? Илтимос ответ медодем беҳтар мешид. Бале бародарҷон, вақте ки депортатсияш ки шуда шид, метавонад ки граница перескат кунад ва баъдан документ кунад. хоб ҳамин қадр савол. боқӣ паноҳи Аллоҳ. худтона эҳтиёт кунед. бошен ама вақт ай ҳаматон миннатдорум.